ба назар мерасад дар шаҳри наздимарзии Фанмунҷом ки сарбозони ду Корея ҳамарӯза дар муқобили ҳамдигар посбонӣ мекунанд, тирпаронӣ нашудааст. Дар Пентагон вазири дифои Амрико Ллойд Остин оиди гузоришот дар бораи он ки як сарбози амрикоӣ рӯзи сешанбе марзи Кореяи Шимолиро убур кардааст, пурсида шуд. яке аз низомиёни мо ки дар сафари хидматӣ қарор дошт, дидаву дониста ва бидуни иҷоза хатти марзро убур кардааст. мо бовар дорем ки ӯ дар боздоштгоҳи Кореяи Шимолӣ аст. аз ин рӯ мо вазро бо диққат назорат ва таҳқиқ карда истодаем ва саъй дорем наздикони сарбозро дар робита ба ин ҳодиса огаҳ кунем. маро бештар аз ҳама беҳбудии қисми низомиямон ташвиш медиҳад. Джин Ли, як подкастер ки худро нозири Кореяи Шимолӣ меномад, мегӯяд, ин қазия ҳанӯз норӯшаниҳои зиёд дорад. Аммо қиссаҳои дигари сарбозони амрикоӣ дар Кореяи Шимолӣ мавҷуд аст. дар тӯли таърих 4 сарбози амрикоие буданд ки дар охири солҳои 60 ва аввали солҳои 70 ба Кореяи Шимолӣ фирор намуданд ва инҳо сарбозони амрикоӣ мебошанд ки бо сабабҳои гуногун аз рафти хидмат дар артиш дар Кореяи Ҷанубӣ норозӣ буда ба ҷои бозгаштан ба хона марзро убур карда гузаштан ба Кореяи Шимолиро авлотар донистанд. вазорати хориҷаи Амрико гуфт мақомоти дифоъ барои ҳалли вазъ бо ҷониби Кореяи Шимолӣ дар иртибот шуданд. Эрик Гомес ки пажӯҳишаш ба назорати аслиҳа ва суботи ҳастаӣ дар Осиёи Шарқӣ тамаркуз мекунад, мегӯяд, ин ҳодиса дар ҳоле рух додааст ки танишҳо миёни Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ ва Иёлоти Муттаҳида афзоиш ёфтааст. Иёлоти Муттаҳида баъд аз партоби такрории мушаки Кореяи Шимолӣ аз ҷумла 2 мушак дар рӯзи чоршанбе киштии зериёбии ҳастаиро ба Кореяи Ҷанубӣ фиристод.